ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай имшаб яъне шаби 14 ба 15 июн турнири таърихии Кӯхи Сафед баргузор мегардад, ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳориба байни Илия Топурия ва Ҷастин Гейҷи хоҳад шуд. Ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Инак дӯстон, турнир аллакай ҳамин шаб, шаби якшанбе ба душанбе, яъне шаби 14 ба 15 июн дар Амрико дар Кӯхи Сафед баргузор мегардад. Ва ин турнир турнири таърихӣ шуда бахшида ба рӯзи истиқлолияти Амрико ва 250-солагии ин кишвар хоҳад шуд. Дар ин турнир ҳамагӣ 7 муҳориба баргузор мегардад ва чанд соат пеш ҳамаи иштирокчони ин турнир вазни даркориро карда охирон муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. Турнирро муҳориба дар вазни ним сабук, муҳориба байни Диего Лопес ва Стив Гарсия мекушояд. баъд аз онҳо муҳориба дар вазни миёна бо Никал зидди Кайл Дакас. муҳориба дар вазни сабук Маурисио Руфи зидди Майкл Чендлер. муҳориба дар вазни вазин Ҷош Хокит зидди Дерек Луис. муҳориба дар вазни 61 килограмм Шон Омели зидди Айман Захабӣ. дуюм муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазин барои камарбанди муваққатӣ Алекс Перера зидди Сирил Ган. ин муҳориба дар таърих шомил шуда метавонад, агар ки Перера пирӯз шавад, чунки ҳамин тариқ ӯ аввалин чемпиони UFC дар се вазн шуда метавонад. муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук чемпиони вазни сабук Илия Топурия зидди чемпиони муваққатии вазни сабук Ҷастин Гейҷи. муҳорибае ки ҳама ин турнирро баҳри ҳамин қуввозмоӣ интизоранд. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир аллакай ҳамин шаб, шаби 14 ба 15 июн баргузор мегардад ва аз соати 3:00 ба вақти Москва ва 5:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. пахши мустақими ин турнирро дар телеканали Match TV ва саҳифаи расмии UFC Fight Pass тамошо карда мешавад. лекин аз ҳама варианти беҳтарин ин телеграм-канали мо Паҳлавон TJ аст. мо аллакай тӯли чандин сол мешавад ки ссилкаҳои бепули ҳамаи турнирҳоро пешкаши мардум мекунем ва дар телеграм-канали мо зиёда аз 120 000 одам обуна шудаанд. барои ҳамин шумо низ даромада обуна шавед. ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. ҳамчунин дӯстон, мо дарҳол баъди анҷоми турнир муҳорибаҳои пурраи онҳоро нашр мекунем, ки касоне ки кор доштанд ё дар хоб монданд дар дир ховвақт даромада ин муҳорибаҳоро тамошо карда метавонед. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо Паҳлавон TJ обуна шавед. то наворҳои баъдӣ хонободу сарбаланд бошед.